Ҳа, ки кинои туркӣ гуфтем, уна Пулод Алемдар биромада ку, Пулод Алемдар биромада, бо нигоҳ мекунӣ, яташ хиша йигит мекуна, хиша йигит. Ҳамин як бародармон хиша йигит када, як бача хиша йигит када, ай нӯҳум этаж мебиромадай, ҳамун душманора ба снайпер мепаронда ай нӯҳум этаж. Ҳамин нӯҳум этаж дам хел прицел гирифта истодагай балкон, ки яке телефон мешава. Ита телефона мебардора, ки занак навистагӣ. Мега: «Лабай, занак». Мега: «Мардаке, тез хона биё, ки хона меҳмон омад, дар хона картошкаву пиёз нест». Э, мега занак, ҳоли бес, ки дар сари корум, бес, дар сари корум, занг наза. Мекуша, дар кисаш мемона. Нав душмана ҳадаф гирифта истодагай, ки бо яке телефон мешава. Ита мебардора, бо занак навистагӣ. Мега: «Лаббай, занак». Мега: «Мардаке, меҳмон болои меҳмон омад, ина хиштоманам омад, очат омад, очат». Мега занак: «Бара, ай ҳамон магазин қарз биги, биё, меҳмонора хушрӯ хуш омадед ки, очама хушрӯ меҳмондорӣ кун, ман ай кор биромадам, миём, дига занг наза». Мега, мекушад, дар кисаш мемонад. Нав ҳамин душмана ҳадаф гирифта истодагай, ки бо телефон мешава. Ита мебардора, бо занак навистагӣ. Мега: «Лабай, занак, бисёри бад гап задӣ, як бор балкон буро, як бор балкон буро». Занак балкон мебарам, та мишена мегирад, чу, Аллоҳ акбар, ҷон ай занак халос. Ҳамин нав душмана ҳадаф гирифта истодагай, ки бо телефон мешава. Ита телефона мебардора, бо занак навистагӣ. Мега: «Лабай». Мега: «Мардаке, тез хона биё, ки очат балкон биромад, касе парондуш». Сарбаланд бошанд. Дуо мекунем, ки ҳама рӯзатон ба мисли ана ҳамин рӯз бо хушиву хурсандӣ гузарад. Сарбаланд бошанд. Салом алейк, Тоҷикистон! Раҳим Продакшн.